мошинҳои нави хундай бо Wi-Fi, салони кушоду тоза, ҳама ин барои гузаштан аз сарҳад. ин ширкат кафолат медиҳад ки бенавбат шуморо аз граница мегзаронад. ҳангоми ду бор истифода бурдан аз ин ширкат бори сеюм 50% шумода скидка мекунад. телефонҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ин нашри навбатии барномаи 5 саволи варзишии канали Gold TG мебошад. ҳоло мо назди цирк қарор дорем. Меравем, мепурсем ва мебинем ки одамон ба саволҳои мо чӣ гуна ҷавоб медиҳанд. Рафтем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. Худатонро муаррифӣ кунед. Номи ман Раҳмонов, фамилиям Раҳмонов, номам Сипоншо мебошад ва ман бениҳоят шудам ки ин барномаҳоро пешкаш мекунед. Хай саволҳоро мебинем. Хуб, ҳозир ман ба шумо як савол медиҳам, оиди варзиш мебошад. Агар ба якум саволи ман ҷавоби дуруст диҳед, 10 сомон бурд мекунед. Розӣ ҳастед? Розӣ ҳастам. Меравем якум савол. Варзишгарони ҷавонро дар варзиш чӣ меноманд? Варзишгарони ҷавонро дар варзиш чӣ меноманд? наифтам, мутаассифона. Намедонед? ҷавоб надоред? Не, надорам. мутаассифона шумо ба саволи мо ҷавоб надоред. Варзишгарони ҷавонро дар варзиш юниорҳо меноманд. Ташаккур ки иштирок кардед. Саломат бошед. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро муаррифӣ кунед. ман Хусрав Ашари Исор мебошам. дар ин бозӣ ҳатман сабад лозим аст. ин чӣ бозӣ аст? бозии варзишӣ. Сабад? яъне карзина. намедонам савола. дар ин бозӣ карзина лозим аст. чӣ бозӣ як мақсад карзина лозима да бозӣ? ҳами саволам аз шумо дадоду. намедонед ҷавобшо? хоб мутаассифона шумо ба саволи мо ҷавоб наёфтед. ин баскетбол мебошад. ташаккур ки иштирок кардед. салому алайкум. Салому алайкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро муаррифӣ кунед. Талбов Оятулло. хоб, ҳозир ман ба шумо як савол медиҳам. оиди варзиш, агар ҷавоби дуруст додед, 10 сомон бурд мекунед. розӣ ҳастед? Бале. меравем якум савол. давлати дзюдо кадом давлат аст? Намедонам. намедонед? тасаввурот доред? ба гуфти шумо. Шак ҳастай хеле чихел гумоядам рафтагия да. Хеле медони давлати Рим бошад чумам хеле. куҷо? Римаям хеле бошад. киҷо бошам хеле ба фикрам. давлати дзюдо Рим. ҷавоби шумо Рим аст? Бале. хуб, мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст мебошад. давлати дзюдо Япония аст, яъне ҷопон. бале, ташаккур ки иштирок кардед. салому алайкум. ва алайкум салом. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро муаррифӣ кунед. Тилов интизор. давлати дзюдо кадом давлат аст? Япония. боварӣ доред? Япония. хуб, ҷавоби шумо дуруст мебошад. табрик мекунем. шумо 10 сомонӣ бурд кардед. бозиро давом медиҳед? Давом диҳем чӣ? Давом диҳем чӣ? агар бозиро давом диҳед ва ба дуюм савол ман ҷавоби дуруст ёбед, 30 сомонӣ бурд мекунед. агар ки ҷавоби дуруст наёбед, 10 сомони шумо ҳам намесӯзад. оё мардон дар шиноварии синхронӣ иштирок мекунанд? синхронное плавание. Мардум? бале, дар синхронное плавание иштирок мекунанд? иштирок мекунам. боварӣ доред? боварӣ дорум. мо иштирок мекунам. хоб, мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст мебошад. мардон дар синхронное плавание иштирок намекунанд. вале ғамгин нашавед, 10 сомони шумо бохт нашудааст. марҳамат, 10 сомони шумо. ташаккур ки дар барномаи мо иштирок кардед. ягон гуфтание доред дар бораи барномаи мо? барномаи зур. контенти зура. гапо уддаҷ шумода. салому алайкум. салому алайкум. ин барномаи 5 саволи варзишӣ мебошад. худатонро муаррифӣ кунед. нурло ҳастам аз душанбе. оё дар эмблемаи бозиҳои олимпӣ давраи ранги хокистаранг ҳаст?
эмблемаи бозиҳои олимпӣ, олимпийские игры? ранги хокистар ранг надорад олимпийский. Хоб, ҷавоби шумо дуруст мебошад. Табрик мекунем. Шумо 10 сомонӣ бурд кардед. Бозиро давом медиҳед. албатта Калимаи волейбол калимаи хориҷӣ аст. Оё шумо тарҷумаи онро медонед? албатта волейбол тарҷимааш худаш бозӣ бо даст ту бозӣ ба даст мешавад. волейбол даст қати бозӣ кардан тарҷумааш тоҷик мешавад. волейбол гуфтихтон калимаи дигар хориҷӣ аст. даст қати маънош бозӣ бо даст мешавад. да Шумо боварӣ доред ки бозӣ бо даст мебошад? туп дар даст бозӣ бо даст туп албатта бозӣ туп қати даст қати бозӣ мекунад. Агар ин тавр гирем ту бо даст футболи дастӣ мегӯянд дар они ҳавз даст қати бозӣ мекунанд ба монанди ҳамон нодуруст. бале мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. маънои он тупе ки парвоз мекунад мебошад. Ташаккур ки дар барномаи мо иштирок кардед. Марҳамат, 10 сомони шумо. Здравствуйте. Здравствуйте. Это программа «5 вопросов о спорте». Представьтесь. Меня зовут Нушин. Нузанин. Нушин, Нузанин. Хорошо. В этой игре обязательно используется корзина. Что это за игра? Это баскетбол. Да, так и есть. Ответ правильный. Поздравляем, вы выиграли 10 сомон. Вы хотите продолжить игру? Да, мы продолжаем. В хоккей играют на роликах? Нет, не играют. Вы уверены? Да, я уверена. К сожалению, ваш ответ неверный. В хоккей играют на роликах. Хоккей? Да, на роликах. Нет, кроме коньков. Играют на роликах, да. Но не отчаивайтесь, ваши 10 сомон не сгорели. Спасибо вам за участие. Вот ваши 10 сомон. Хотите что-нибудь рассказать о нашей программе? Как вам? Какое впечатление? Очень положительные эмоции. Я не думала, что так легко можно заработать деньги. Спасибо большое за вашу программу. Вам спасибо. Хоб, ин буд барномаи 5 саволи варзишии имрӯзаи мо. Агар хоҳед ки чунин барномаҳо зиёд гарданд, пас ба ссилкаи зери видео буда дароед регистратсия кунед ва бурд намоед. Моро дастгир бошед. Хайр, то боздид. Audio Jungle.